салом арз мекунам ба ҳама бародарони муҳоҷири тоҷик. хуш омадед бародарон азиз ба канали ман. Бародарон азиз, ман хостам як мавзӯъро пайгирӣ кунам. вақте ки шумо дар Федератсияи Россия ҳастед, новобаста дар кадом шаҳри Федератсияи Россия ҳастед, шумо бародарои азиз, вақте ки ягон мушкилии духтурӣ ба шумо пеш меояд, мақсад шумо ягон ҷо меғалтед, ягон касал мешед, бемор мешед, ягон чизе ки ба шумо пешрӯ мебояд, шумо скори помоща занг занед. скори помощ тибқи қонуни Федератсияи Россия ҳамин хел аст ки новобаста ва шаҳрванди Россия ё ки шаҳрванди Тоҷикистон ягон давлати дига аст нест, скори помощ то 3 рӯза метавонад бепул ҳамун иностранца тавобат кунад. баъди 3 рӯз ҳатман вай хай пулакӣ мешавад. ин хабарҳоро баъзе бародарон ҳам медонанд, лекин ман хостам дар бораи ҳамин хидматрасонӣ як видео кунам, чунки бародарои мо донанд. оиди бемории коронавирус гуфтанӣ ҳастам. аллакай уҷа дар Федератсияи Россия уҷа ҳаст ин беморӣ. бародарон худтонро эҳтиёт кунед, чунки беморӣ хатарнок аст. вақте бифаҳмам ки шумо коронавирус қади гирифторед, албатта ки унҷоро карантин эълон мекунанд, шуморо ай кору ҳама чи ҳама мемонед. карочи барои ҳамин бародарои азиз, дар ҷое бошед, саломат бошед, худтонро эҳтиёт кунед. худованд мададгор ту бошад. хуб, дар амони худо бошед бародарои азиз. саломат бошед бародарон.